ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Дӯстони як дона навор аст, як эълон хулоса дар ҳамин 2 дақиқа. Хонаи фурӯшӣ дорем дӯстон дар шаҳри Душанбе. Беҳад хонаи зебо. Ба маълумоту муросем ки ҳамин хона боша агар ҳатман барои реклама кардан метавонед ки муроҷиат кунед. Қисса кӯтоҳ мақсадоли бине хона дар кадом тараф аст. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдаки дӯстон дар шаҳри Душанбе. дар ҷамоати қиблаи деҳаи Курпаи дӯстони азиз, бача дорои 6 сотиқи замин плюс ибоз 4 дар хонаи дигар дорад дар Душанбе. Айни ҳол баҳор аст, ин тараф беҳад обу ҳавои тоза зебо, вақти оталахрия дӯстон. 4 тараф маҳкам дарвоза задагия бардоро, 4 ҳуҷра ҳама қоидави ремонт дорад. Қоидави ремонт кардагӣ. 320,000 сомонӣ айни ҳол нарх. Тамом ҳуҷраҳо гуфтем ремонт кардагӣ. 3 то рақам аст. +7 953 460 2901 дар ин WhatsApp ва 809 22 22 95 дар ин ҳам WhatsApp 905 59 22 77. дар ин дӯстон метавонед ки шумо прямой дар рақамҳои дастияка муроҷиат кунед. 12 подвал дора овози хитон диден дар рӯдарон барои азиз. Ана гирди ҳали маҳкам кардагӣ. дар масъалаи об бигзарем дӯстон, ин тарафта об аст. Барқам аст. Масъалаи ҳуҷҷат бошад дӯстон, касе ки харидорӣ мекунад ҳамон рӯзе ки дар пагаш хулосаки ҳамин хонара ба номи шумо оформим мекунам мета. Бача 4 дар хонара шутка нест дар Душанбе плюс ин. Ва дорои 6 сотиқи дигар замин. Аз бозори Меҳргон 9 километр дуртарак аст. Боз як мошин мешини 10-15 километр мебарад. Дар аз дахилот ҳеҷ чиз нест дӯстон. Ина марҳамат дӯстон, ҳатман аз номи канали ман агар занг бизанед, боз муомилаи хуб дорад. муомилаи бениҳоят хуб дорад. ва дар охир дӯстон гуфтамонам ки ҳатман барои реклама метавонед ки шумо муроҷиат кунед. мо дар хизмати шумо ҳастем, подписчикои муҳтарам. хона, мошин, замин, молу маҳсулот, техникаҳо рафта аз наздик видеонавори зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. ва шумо ташаккур ки то ҳамин дам ба ман будед. наворро тамошо кардем. ман миннатдор. то наворҳои оянда худои ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.